Малайзия яке аз давлатҳои пешрафти дунё ба ҳисоб меравад. имрӯза барномаи чашмаи умед чанд маслиҳатҳо дар бораи боз кардани мағозаҳо. мағозаи либоса. барномаи чашмаи умед дар Малайзия қарор дорад. пас рафтем. ассалому алайкум ҳамватони азизи гиромӣ, ҳамзабонони азиз, тамошобинони муҳтарам, мардуме ки барномаи чашмаи умедро тамошо мекунед. ман хеле хушнудам ки барномаи чашмаи умед ба шумо дилнишин ҳаст. умедворам ки барномаи чашмаи умед барои шумо як хубӣ мебиёрад, ба ҳаёти шумо як дигаргунӣ мебиёрад. ман берӯз аз куала-лумпур як 2 соата роҳ дар яке отелҳои беҳтарин аст дар инҷо. ҳозир ман 41 этаж ба ҳастам. дар 41 этаж ҳаме хел шароит сохтагӣ ҳастанд, бассейну ман ҳаме хел ҷойҳои зебою ҳаме хел апартаменту отелҳои хуб. инҷа просто отели хеле хуб. омада яке дар Куала-Лумпур бошед, омада албатта дам гиред. ин барои шумо як рӯҳи баланд мебахшад. манам орзу мекунам ки дар ватани мо тезтар ҳаме хел ҷойҳо пайдо шавад, дар ватани мо ҳаме хел чизҳо пайдо шавад ки халқи мо ба фоидаш расад. ҳамватанони азизу гиромӣ, дар дарси гузашта ман гуфта будам дар бораи чӣ хел мағозаи либос кушодан, чӣ хел мағозаи либосро корашро ба роҳ мондан. ин дарс мехоҳам ки гап занам дар бораи ки кадом хатоиҳое ҳаст ки бисёр одамо дар ҳамин бизнеси мағозае гӯям либосворӣ, текстил мегӯем мо, дар ҳамин чизҳо бисёр ҳамин хатоиҳое ки бисёр одамо роҳ медиҳану баъд азоб мекашанд. якчанда хатоя гуфта мефуроям ҳозир, баъд роҳҳои чӣ хел аз ин хатои буромаданаша гап мезанам. хуб, якум вақте ки одамо хатоя ҷо метиҳанд ҳамон муддате ки вақте ки маҳсулот барои дигар сегмент ҳаст, барои дигар табақа одамо ҳаст. лекин магазина барои дигар табақаҳо мекушанд. мана мисол гӯем, магазина мекушанд дар ҳамон территория, дар ҳамон ноҳия гӯем мардуми табақаи мобайн зиндагӣ мекунанд, не ки магазина мекушанд маҳсулоти ё чизи бесифат ҳаст барои табақаи поён. ҳамон маҳсулот ҳаст, дастрас ҳаст барои табақаи миёна. уже табақаи миёна вай маҳсулотро қабул надорад. барои ҳамон якум хатое ки бисёрҳо мекунанд, маҳсулоташон барои дигар табақа аст, ҷои магазина хато интихоб мекунанд барои дигар табақаҳо. дуюм хатои бисёре ки мардум мекунад вақте ки магазини мағозаи либоса мекушад, ин ассортимент аст. ҳамин ассортименти бора хато мекунанд, бисёраҳо хато мекунанд. шумо бояд ки беҳад диққат карда ассортименти бора кор кунед. як саволи асосие ки ман ба шумо метиҳам ин аст ки ба фикри шумо кадом вақт ба одам пул кор мекунад? вақте ки бор мехарад ё ки вақте ки бора мефурӯшад? вақте ки ман ҳамин савола дар тренингҳои худам метиҳам ба мардум ки одам дар кадом муддат пул кор мекунад? вақте ки маҳсулоташа мефурӯшад пул кор мекунад ё ки маҳсулота вақте ки мехарад пул кор мекунад? ҳама вақт одамо гап мезананд, мегӯянд ки не вақте ки маҳсулота мефурӯшад. не бародар азизам, шумо пул кор мекунед ҳамон вақте ки маҳсулота мехаред. агар шумо маҳсулота нархи дуруст қати харидед, нархи дастрас қати харидед, агар шумо маҳсулота ассортименти хуба харидед, агар шумо маҳсулота сифати хубаша харидед, агар ки маҳсулота дуруст харидед, шумо ва фурӯхтан метавонед, шумо пул ба табдил додан метавонед. не ки агар шумо маҳсулота хато харидед, шумо ва пул ба табдил додан наметавонед. маҳсулоте ки шумо қимат харидага ҳастед ё бесифат харидага ҳастед ё ки маҳсулоте ки ассортименти хато харидага ҳастед, шумо ва фурӯхтан наметавонед, пул ба табдил додан наметавонед. барои ҳамон дар бизнеси торговле савдо, дар бизнеси савдо шумо ҳамон вақт ба пул кор мекунед ки вақти харидан ба. бисёр одамо вақти харидан ба эътибор наметиҳад. ҳамин чизе ки худаш ба маъқулаи харидан мегирад, гумон мекунад ки чизе ки вай ба маъқул аст, харидор ба маъқул аст. не, шумо бояд ки худатон ба ориентир накунед. шумо бояд ки аз худатон ба худатон ба нигоҳ карда маҳсулота нахаред, маҳсулота хоҳиши харидор ба нигоҳ карда харед. мумкин баъзе чизе ки харидор ба маъқул аст, шумо ба маъқул набошад. не ки шумо ҳамон чиза хариданатон дар кор. он чизе ки шумо ба маъқул ай, вкуси шумо гӯем, мисол талаботе ки шумо ба дилнишин ай, мумкин харидор ба дилнишин набошад.
барои ҳамон бисёр одамо хатое ки мекунанд ҳаминҷ ба ассортимент ба хато мекунанд. Сеюм хато худатуна анамон клиентатун целевой аудитория себя нельзя припутать с целевой аудиторией. Худатуна фарқияташа фаҳмед, хоҳиши худатуна, вкуси худатуна, фарқияташа фаҳмед нисбати целевой аудитория, то есть клиентатун. Нисбати анамон миҷозое ки ба шумо мебиёянд, вай хоҳиши шумою лаззати шумо вай дига ҳасту ини вай дига аст. шумо бояд ки масъулияте биёред ки ҳамуно ба маъқул бошад, ҳамуно ба даркор бошад. чорум хатое ки мекунанд бисёр одаме ки ман мебинам дар вақте бизнеси савдои торговле, ин як магазини мағозаи либоса банед, ҳамумаш ба анамин ҳисоб китоб надоранд. Вақте ки шумо учёт контрол надоред, ҳисоб китоб надоред, шумо беҳад хато мекунед. Баъд 5 сол, 10 сол, 20 сол бизнес мекунед, не ки даромади сеҳат нест. Баъд муфлис шуда мегиред. 2 сол, 3 сол, 5 сол кор мекунед, не ки дар ҳақиқат даромаде надоред ки ҳамин бизнеси шумо ба пеш барад. Даромаде надоред ки шумо ҳамин чизи шумо хӯронад ё ки ҳамин дилангитон бар ин бизнес намешавад. Ҳисоби чи? Ҳисоби ки ҳисоб китоб надоред. вақте ки одам ҳисоб китоб намекунад, ҳамин мушкилӣ ба вом мехӯрад. шумо бояд ки ҳисоб китоб кунед. доимо отчёт учёт доштанатон даркор. ин беҳад зарур аст. беҳад зарур аст ки вақте ки ман ҳисоб китоб мегӯям, беҳад зарур аст ки шумо прибла тоза ҳисоб карданаша ёд гиред. Прибла тоза ҳисоб кардан беҳад як чизи асосӣ ҳаст барои бизнеси шумо. Мана мисол гӯям, бисёриҳои ман мепурсам ки шумо чанд қадар прибл мегиред ҳамин моҳ ба чиста тоза приблатон чанд пул аст гумага. баъд нақл мекунанд, мегӯ ки ман ҳамин пуле ки мегирам 10% мегӯд, ман болош ба мегӯд 60% мемонам, аз нархи харидам фурӯхтам мегирам, ё 70% болош ба мемонаму мефурӯшам. Ман мепурсам, барои чи ту 60% ё 70% мемонӣ? мегӯ ки 10% арендам ба мерад, 10% налог ба мерад, 10% зарплата ба мерад, 10% раҳкиро ба мерад, хай 10% дига мисол манен остаткаҳои во баравад, 15-20% ман ба мемонад. ин фикротон хато аст. вақте ки шумо ин хеле ҳисоб китоб мекунед, мумкин ки дар ҳақиқат шумо ҳамон нархе ки фурӯхта истода бошед, ҳамон пуле ки шумо ба омада истодааст, ҳаме боратон ба фурӯш намерад ку, як қисмаш остатка шуда мемонад ку. барои мумкин ҳамон пуле ки шумо фурӯхта истодед ҳар моҳ ҳамон расходҳоятону нархи закупу воятон қати манами хел шуда иста бошад. аввали кор ба камтар мисол назар ба вай метобад, чуба ки обороти пул бисёртар ки ҳай, пул бисёр дастатон ба омада рафта мегирад, назаратон ба хеле хуб метобад, шумо хурсанд метобед, хурсанд ҳис мекунед худатона, гумон мекунед ки даромадатон хеле зиёд аст, не ки баъд аз 1 сол, 2 сол ё 3 сол, 5 сол баъд мебинед ки шумо қарз ба фуромада истодед. ман дида истодам ки бисёр бачаҳои тоҷики худомо ҳозир маҳсулот ҳамон боре именно либосая под реализация мегиранд, то есть реализация чи гуфта гап, бора ҳамон оптовико мегиранд, фурӯхта баъд метиҳанд, 1 магазин мекушод, 2 магазин мекушод, 3 магазин мекушод. аз сабабе ки ҳисоб китоби хуб надоранд, ҳамин ҷиба дар ҳақиқат хатои бисёр мекунанд. аз сабабе ки ҳисоб китоби нағз нест, пул оборот ба ҳаст, вай назар ба бисёр метобад, вай омада рафта истодааст ку назар ба бисёр метобад. магазини калон доранд, вақте ки магазина калон кардед, маржаи шумо майдаҳак мешавад, маржаи калон мондан наметавонед. магазини калон ба маржа калон шунаш мумкин нест, чи барое ки оборот тезтар шавад, маржа камтар ки ҳаст, аз ҳисобе ки ассортимент хеле бисёр аст, вай ҳамон оборот ба бисёр пул назар ба метобад. баъзе бачаҳо ҳисоб китоб ки надорад, баъд аз 2 сол, 3 сол баъд мебинад ки қарсо зиёд шуда рафта истода, қарсо зиёд шуда, ҳамин бизнес пули мондагиа хӯрда истода. баъд анамон муддат ба шумо ин чиза ҳис мекунед, не ки вақте ки камакак аст ҳис намекунед. аввали кор ба одам ҳис намекунад. ман ин чизҳои бисёр дидагӣ дар Бишкек, дар Дурдой, ҳамин хел 1-2 контейнер дорад занак, омад пешам ки 14 сол бозад либоси спортивни одежда мефурӯшам, спорт, либосҳои барои варзишӣ. 14 сол боз кор кардагӣ, аз Хитой вагон-вагона бора ино барои кардагӣ под реализация. ино фурӯхтагӣ аста-аста пула барои карда додагӣ. не ки як муддате расидаст ки анакун баъд аз 14 сол пас хай аста-аста Хитоям камтар додан гирифтааст бора, чуба ки шароит дига шуд, бозор дига шуд. баъд Хитоям бардоштааст ки як бор биё ҳисоб китоб кунем. агар бардошта ҳисоб китоб кунад, ҳаме остаткаи боре будагии Хитой ба гардонда додиянд, бо беғарзе ҳамин 1 миллион 200 000 қарз ба мондагӣ. диққат кунед, 14 сол кор, 1 миллион 200 000 қарз, дига ҳичи нест. ҳаме бора ман гуфтам ки ин пула шумо чӣ кор кардед, куҷо ба расход кардед? гумага гуфт маълим, ман ягон чизе зиёдате гирифтагиам не, ҳамин якта хона кардагам ки хони ман 200 000 намеистад, намеистад 150 170 000 меистад. дидед, вақте ки шумо ҳисоб китоба нағз накардед, шумо беҳад бой метиҳед.
сабаби асосие ки ҳамин одамое ки бозор ба мешинану одамое ки оптови торговле ба мешинану одамое ки магазин дорану аптека дорану пешравиҳошон сустасу 4 сол 5 сол як бор банкрот мешаванд 4 сол 5 сол як бор банкрот мешаванд ё 10 сол як бор банкрот мешаванд як сабаби асосиш ҳамин аст ки ҳисобкитоби дуруст надоранд. Яке аз чизи асосие ки дар бизнес ҳаст ин ҳисобконтрол, учёт контрол, ҳисоб-китоб, ҳисоб кардантон дар кор. Доимо ҳисоб-китоб кунед. Ман се ба тақсим мекунам ҳисоб-китоби доимо. Як муддат як қисми аввали ҳисоб-китоб ин себестоимост. То есть нархи худаш. Чӣ гуфта гап себестоимост? Себестоимост чӣ медарад? Нархи харидагитон, закупная цена, нархи харидагитон, логистика, то есть доставка ки расходе ки мекунед, транспортни расходе ки кардагиеду, растаможкаю мана ин чизо ҳамми ҳамин себестоимости ҳамин ҳар як донаи боратон то магазинатона. Барои ҳами ҳамин як блок якум ба дароред себестоимост ба. Нархи харидгоритон вай себестоимост нест. Шумо бояд ки то магазина ҳисоб кунед як нарх мешад. Хуб, мана ҳамин як блок якум ба себестоимост то магазина. ҳар як дона ба бояд шумо донед. Мана мисол $1 харидед, болош ба 10 цент афтид, $1 10 центи ба омада расид. Мисол. Анакун дуюм блок ба шумо бояд ки қуш кунед. Административни расходе ки ҳар моҳ доимо ҳаст. Административни расход ба медарад чӣ? Зарплата, то есть моҳона музди кори мардумтон, иҷора пуле ки магазин ба метиҳед, ана комуслуга ки пулаша метиҳед, расходҳое ки шумо метиҳед, ман ин комуслуга, ман ин чизо ба, ана ин расходҳое ки доимо ҳаст. Охрана пуле, қаловур ба метиҳед, охрана пуле метиҳед, мумкин сигнализатсия ба. Ин ҳами ин пуло медарад расходи доимии шумо ба. Доимо ҳар моҳ стабилна доимо расход доред. Анакун бо расходе ҳаст ки пременчиви расход аст. То есть расходҳое ки алиш шуда меистад. Расходҳое ки алиш шуда меистад чӣ? Комиссионне ки продавец ба метиҳед шумо, баъд ана реклама ба расходе ки мекунед, маркетинг ба расходе ки мекунед, ин чизо як маҳ зоидтар аст, як маҳ камтартар аст. Мана мехел чӣ? Ёки баъзан вақт доставка ба клиент ба бора доставка кардед. Баъзе бор ба скидкаи мана ин чизо додед. Мана ин чизо. Ин расходҳое ки доимо алиш шуда меистад. Ҳамин расходҳое блоки дуба медароред. Блоки дуба. Блоки себа анако мемонад, фақат отдельни чизатон мемонад. Блок себа чисти прибылатон дидан метавонед. Мана мисол вақте ки ҳамин нархи фурӯш мондед, ҳар як моҳа даромадатон агиреду, як моҳа даромаде ки кардед, мисол 100,000 гӯем сомонӣ ба савдо кардед, аз 100,000 сомонӣ диданед ки 60,000 сомониш нархи себестоимости боратон шуд. 60,000 минус кардед. 15,000 дига нархи гӯем расходҳои як маҳатон шуд, административни расход инчита, ина ҳамаша минус карде. Баъд мебурад ҳамон мондагиш 25,000 пуле ки шумо ба мемонад, ана ҳава чисти прибили шумо. Ҳамон ба нигоҳ карда, ар рӯи ҳавай кор карда, шумо ар рӯи ҳавай мақсад гузошта, зиёд карда рафтан мегиред шумораи мағозаатона. Агар ки ҳавай ҳамон чисти прибила шумо надонед, шумо хатои бисёр мекунед. Панҷум хатое ки мардуми мо бисёр мекунад, магазини либоса кушодан ё вайба ёки магазини либосаи мардона ё занона ё кӯдакона, панҷум хатое ки бисёр мекунад мардуми чӣ? Ё преждевременно расширяется, тоҷикиш ба ёк тез зиёд мекунад шумораи магазиноша. Ҳозир як магазин дорад, ҳамон як магазин ба гӯем оборот ба пулаш нарасида истодай. Камутун бо қарз гирифтагиай. Ҳозир ҳамон як магазин пурра худаша прибил ба нормална буромадагиш не. ҳавая потолоки проходим асташ ба буровардагиш не. Сразу мегирад дуюм магазин ё сеюм магазин мекушад. Вақте ки шумо дуюм, сеюм, чорум мекушед, распилени шудан мегирад. Распилени шакун чӣ гум? На ин монди аввай ронда мешавед. Барои ҳама қадар шумо кори кардантун дар кор ки аввал як магазин пурра максимум то охираша буро, ранге ки ман бутулка бинед максимум то пурра ки рехта буромадан, баъд дигараш ба рехтагӣ. Айнан ҳамин хел магазин. Як магазини шумо то потолокаша буромад, потолок проходим асти мо мегӯем, тавонои ҳамин магазини шумо пурра ба амал оварданатон дар кор. Ман мисол гӯям, як магазини шумо имрӯз ба савдо карда истодааст 10,000 сомонӣ. Не ки потенсиали ҳамин магазини шумо мумкин ки 18,000 сомонӣ як рӯз ба. ҳамина шумо ҳамон ба то набуроред, дуюмаша накушед. Ин як нишондоде кадом вақт ба шумо дуюм, сеюм магазина кушода метавонед. ҳамон аст ки якум полни потенсиали магазинатон истифода баред. Якум. Дуюм, ҳамин ассортименти бортон ҳамақа бисёр шуд ки бо ҳамин пули дастангитон бор харида оварда мондан мазмун надорад. Чӣ ки магазинатон пурри маҳсулот аст, беҳад маҳсулот бисёр. Агар бо маҳсулот харида биёред, ҷои мондан нест. ин дуюм нишондод аст. Сеюм, камтар пул ҷамъ шудагиай. Камтар пул
запас резервный фонд ба шумо пул ҷамъ шудагӣ. ҳамин сета нишона ки пайдо шуд, баъд магазини дуюми, сеюми, чоруми, панҷума кушоидага баъд коратон пеш меравад. ин хатоиҳое ки бисёраҳо мекунанд, мехостам ки шумо ҳамин хатоя накунед. чӣ қадар ҳамин хатоя кам кунед, ҳамин қадар муваффақ мешавед. не ки ҳамин хатоя бисёр кардед, муфлис шудан мегирад. нигоҳ кунед, муваффақияти чи ай? Муваффақият будан ин ҷамъи якчандта правилна кор кардантон. То есть агар ки якчандта қадамҳои задаи шумоя ҳамаё дуруст бошаду, дараҷаи аълош қати нишон дод тияду 10-та 20-та 50-та ҳамин хел қадам занед, муваффақ шудан мегиред. А муфлис шудан чи ай? 1-та 2-та 5-та 10-та хатое кардед, аста-аста муфлис шудан мегиред. баъзе вақт бизнеси шумо 1-та хатое банкрот мекунад. ҳамагӣ 1-та хатое шумо банкрот карда мепартод. 5-та чиза, як чиза асосие ки мехоҳам ки шумо кунед, 5-та чиза шумо доимо ҳисоб карданатон дар кор. ҳамин 5-та чиза ҳисоб карда истед, бизнесатон ман ҳамин хел пеш мебаровад. якум чизе ки шумо бояд ки ҳисоб карда истед, ҳамин 5-та чи? конверсия вашего продавца. Конверсия продавца, гуфта мо чиза мефаҳмем, 10-та одам дар омад магазин, а ҳамин 10-та ду кас харидорӣ кард. Значит, ҳамин конверсия продавеци шумо ҳамагӣ 20%. аз 10 кас 2 кас харидорӣ кард. дидеда? ин конверсия продавец. доимо ҳамина ҳисоб карда истед ки шумо фаҳмед ки продавеци шумо тавоно ҳаст ё нотавон аст. ҳамина доимо ҳисоб карда истед. дуюм чизе ки шумо бояд ки доимо ҳисоб карда истед, ин средний чек. 10 одам ҳамин рӯз харидорӣ кардан, ҳамин 10 одаме ки ҳамин рӯз харидорӣ кардан, ҳамагӣ 7000 сомонӣ ба харидорӣ кардан. 7000-ро тақсим мекунед 10 ба мебурад 700 сомонӣ. Значит, ба ҳисоби миёна ҳар як харидори шумо 700 сомонӣ харидорӣ кардагааст. шумо доимо кор кунед ки ҳамин средний чек зиёд шуда равад. ба ҳисоби миёна ҳамин маҳсулоте ки шумо мефурӯшед, ҳавай зиёд шуда равад. сеюмин чизе ки шумо бояд ки ҳисоб китоб кунед, маржа. кадом маҳсулотатон ба кадом маржа монда истодед, кадомаш ба маржанал настанд хуб аст, камонаш ба камай. ҳамон маҳсулоте фурӯшед ки маржаш нағз бошад. ин сеюм чизе ки шумо маржа гуфта чизе мегӯн. ман аз шумо $10 ба харидед, болош ба $1 монда фурӯхта $11, значит 10% маржа. баъзе маҳсулот аст ки шумо $10 ба харидед, $12 фурӯхтанед, значит маҳсулот маржаш 20%. маржа доимо ҳисоб карда буред ки ҳар моҳ ба ҳисоби миёна маржаи магазини шумо чанд фоиз буромада истодааст. сеюм чизе ки шумо доимо контрол карда ҳисоб китоб карданатон дар кор. чорум индекс отклика. чӣ гуфтагам индекс отклика? вақте ки шумо реклама метиҳед, вақте ки шумо ягон ҷо ба хароҷот мекунед рекламаба, шумо бояд ки чотка ҳисоб кунед ки индекс отклик чӣ қадр шуд. мисол ин чӣ гуфтагам индекс отклика? мисол ман $1000 расход кардам рекламаба, мисол $1000. а ҳамин $1000 ман расход кардагӣ, ман чотка дидам ки чандта телефон шуд, чандта одам мо ба телефон кард, чандта одам почта банавис, ё ки чандта одам сайти мо дар омад, полностью анамина индекс отклик мегӯн. чотка фаҳмидан дар кор аст ки ҳамин дар ҳақиқат кадом реклама оянда ба кунему, аз кадомаш даст кашем, кадомаша кардан дар кор, кадомаша кардан дар кор не. индекс отклика шумо чотка фаҳмиданатон дар кор. панҷумин чизе ки шумо бояд кунед, окупаемост реклама. ҳисоб кардантон дар кор. ман мисол $1000 расход кардед, ҳамин чандта клиент омаду, ҳамин хароҷот реклама кардагитон буромад. ҳавай буромад ё набуромад? мисол мегӯем $1000 ман реклама расход кардам, мисол аз ҳамин 3 клиент омад. ҳамин 3 клиенте ки омад, $1500 ба харидорӣ кард. мумкин ки ҳамин $1500 ҳамино харидорӣ кардагӣ, $500 ман ба прибылай, мумкин $1000 пули худи танаи борай. значит рекламаи ман нахарид худаша. значит ман реклама карданам дар кор не, дигараша карданам дар кор. доимо ҳамин 5-та чиза шумо ҳисоб карда истед. вақте ки шумо доимо ҳамин 5-та чиза ҳисоб карда истодед, маркетингатон дуруст мешад, фурӯшашон пеш бурафта мегирад. хатои асосие ки мардум мекунад, ин чизҳоро ҳисоб намекунад. вақте ки шумо ин чизҳоро ҳисоб китоб накардед, намефаҳмед амон бизнеса. бовар кунед, ман дар таҷрибаи корим дидам ки одамо ҳаст ки 20 сол аз кор кардан аст, ҳай хатта бакалаш ба худо гуфта кор кардан мегирад. барои ҳамин қадар бисёр давлатҳои мусулмонӣ ба на як самолёт истеҳсол мекунад, на як мошини дуруст истеҳсол мекунад, на як технологически пешрафтага. ҳам бисёр давлатҳои мусулмонӣ мо бинедага, бисёре ҳамоно аз ҳисоби нефту, аз ҳисоби ҳамин худододагӣ чизҳо пешрафтагӣ ҳастанд. барои ҳамин қадар агар ки ману шумо ин худододагӣ чизҳоба камакак эҳтиёткорона илм катти бо кор кунем, ҳамин қадар бо тавоно шуда мебуравем.
همه قدر بو پیشتر میریم چرا که پروردگار برکه میتید من شما باید فهمیم خدا با تکیه کردنتون در کار tak پروردگار برکه میتید کارتون با نه که مهنتش هم درست کردنتون در کار این به مانند دیقانی اول دیقان باید که شنوند مثال کارتوشکا هستم گرونج هستم لوبیا هستم چیزی که اول باید که دیقان شنوند همون چیز مهنتش کند از دیقان وابسته بودگیشه 100% باید که کند دیقان سر وقت شنوند تخم صحت شنوند آبش سر وقت مهنتش سر وقت کند کلکولیتش کند داروش اتیات و درست نگاهی بین کند بعد خداوند برکش با این جهتش قسم پروردگاره یک کارتوشکا دو کارتوشکا کردن نمیتونه دیقان اینجاش خداوند میکند من خلاصه با اومدم که آدمی که علم دارد آدمی که با عقل است چیکار میکند من مثال گویم از این کرای اون کرای برفتن در کار نه بچه‌ها این کرای هر دو همین یک جا کار فرمیدن یاد گرفتن در کار مثال وقتی که شما فقط خداوند با تکیه کرده باور کردید پروردگار شما با تن صحت میتید پروردگار شما با شرایط میتید چی گفته گپ شرایط میتید همون خیلی возможностей خوبه و میخورونه شما با بعد آدمای خوب قد شما و میخورونن ایده‌های خوب سرتون به جا میکنند شما با هر خیل شرایط دادن میگرد پروردگار انا کن وقتی که خداوند همین شرایط داد اگر که علمتون نباشد عقلتون نباشد همون شرایط استفاده کردن نمیتونید دیده کن راز نیستش چی با مانا یا که هست بچه‌ای که به حد علمش با قوت های توانا همه علمش زوره هنرش های زورش نه که وای فقط گمان میکند که من باید خودم کنم همه چی از خودم وابستگی دارد من باید خودم کنم وقتی که آدم دائما خودش به تکیه میکند و میگه که من خودم این کارا کردم میتونم من گفته میگردد یک داله همون وقت با خداوند شرایط نمیدادیم با این با علم هست شرایط نیست این با مانند همون دیخونه که زمین ندارد که کارد یا که تخمه ندارد که کارد یا پول ندارد که همون چیزا همون ایده سرش با اومدگی پول ندارد که استفاده برد یا که یک آدمی نمیابه که دستگیرش کند فهمیدن وقتی که شما خودتون متکیه میکنید دائما خدا خاطر میبرید شما علمتون پیش میرد هنرتون کافی میشد نه که شما ثروتمند و موفق شدن نمیتونید چرا که شرایط پیدا نمیتونید کردن شرایط خداوند میتید شما با زمان خداوند میتید شما با محیط و وقت برکی کارتون پروردگار میتید انا وقتی که نه که اگر هر دو این چیز یک تا کند آدم من مثال چی گم خدا با تکیه کند دعا کند پروردگار که من خداوند من با موفق کنم من با رزق فراوان فرزندان با رزق فراوان گفته خدا با تکیه کرده دعا کند نه که برابر این خودش بالای خودش کار کند که پروفسیونال شد خودش بالای خودش کار کند که دائما توانا شود همون کار با متخصص عالی شود بعد وقتی که خداوند همون شرایط داد وقتی که خداوند همون ایده از سر این با ونوشد میکنند جا میکنه یگون خیلی فکر یگون خیلی چیزا همون انسان همین ایده بعد ترقی کرده عملی کردن میتاد دیدید این چقدر خوب است باید که همین هر دوش یک جا بودنش در کرده هر دوش یک جا که شد کار شما خیلی پیش میرد همین چیز دقت کرده یاد گرید هر دو اینا یک تا کردن یاد گرید مردم بسیار مردم ما از چی کمبود دارد کمبود از همین است که یا فقط توکل به خدا گفته میشند و علم خودش پیش نمیبرد یا که یک قسم دیگهش فقط اتیست میگود ما بین من همون داملوها تبین یا همون نمازخونه تبین چیکار کرده است نمیشد این خیلی نه این کارو نمیشد گفته چی گم فقط گم میکند که همه چی از خودش وابستگی باشد نه برادرای عزیزم این هر دوش یک تا میکنه رنگ گوشت و استخوان به یک دیگرش نمیشود که این گوشت و پوست به یک دیگرش نمیشه همه خیلی یک دیگر قطع خوش میکنه بعد توانا میشد بس کارتون با پیش میرد برکی کارتون میشد سوداتون میشد همه قدر بیزنستون خوب شده میبرود با یک خطای اساس اینم یک خطای هست نه برای چی من چیزا حاضر گفتم این یک خطای عقلی یک خطای علمی که بسیار آدمو میکند همین چیه уже هفتم شد و هشتم دالش خطاتون شمارش من مثلا خاطرم برآمد خطاتون حساب کردن گرید با یک خطای اساسی که مردم بحث این چیه مردم یوروپا امریکا دیگه جا پروفسیونال کار میگیرد اما کار میگیریم свої они берут профессионалов а мы берем своих این چی گفته گپ مردم همه یوروپا امریکا جا من بسیار دیدم و فقط حرکت میکنه که کار با آدمای همون کارو میفهمیدگی گرد اما باشیم فقط خشتبار جمع میکنیم ما گمان میکنیم که همه آدم خودی باشد شدن میگیره یک آدم خودی ماندن در کار یک آدم خودی باشه که دلپر باشه آدم خودی میمونه اگر که همه آدم خودی توانا باشد و همین کار توانت کردن همون وقت با بعد ماند آدم خودی اگر همون آدم خودیتون دادرتون است جانتون است خشتون است همسایه‌تون است خواهرتون است فقط برای که وای آدم خودی های اونجا نماند بانکرات میشه چرا بانکرات میشه چرا که وای آدم همون کار اگر نتواد کردن
шумо ба дарди сар шудан мегирад. Ин чӣ гуфтаи гап? Шумо ба мушай кардан мегирад. хоратон ба пеш намеравад. Одами худӣ бале вай одами худӣ надёжне, дуздӣ намекунад, фиребтон намекунад. Неки кора ҳам бурдан наметавад. Неки аз сабабе ки вай корам ба пеш бурдан наметавад, 1 маҳ мегузарад, 2 маҳ мегузарад, 3 маҳ мегузарад, 10 маҳ мегузарад, расход рафтааст, хароҷотатон рафтан аст ку. ҳамон хароҷотатон аста-аста хурдан мегирад капитали шумоя. ҳамон хароҷот сармояи шумо хурдан мегирад. Вай одам аз сидқи дил ҳаракат дорад, неки намешад. шумо ахири оқибат ҳамон одами худитон қатиам дилхунук шуда гапатон мегузараду ба аста-аста якдигаратон қати якдигар фаҳмитон гум мешавад. барои ҳамон ин беҳад хуб нест. барои ҳамон одами худиам ки ёфтед, ҳамон одаме ёбед ки ҳамин кора тавоно бошаду ҳамин кора кардан тавонад. одами худӣ бошаду ин кора нафаҳмад, ин кора надонад, вай қати кор накунед. ва медонем ман баъзе вақт хулоса мебиём ки баъзе хештабору ё рафиқтон ба нисбати кор ба гирифтан ва мегӯд ки мана кор ба гиред ё ки кор боша якҷоя кор кунем, баъзе ҳамон кора намефаҳмад ку чем ҳавая кор ба гирифтанатон якбор нимбор просто ягон кораш ба дастгирӣ карда кам пул дода истед, вай арзонтон мефурӯяд. ягон тӯй дорад, марака дорад, якчи кам пул дода ёрдам карда истед, вай шумо ба арзон мефурӯяд. чиба ки одами худие ки ҳамон чия мутахассис нест, шумо банкрот мекунад. ин афсус агар шумо банкрот шуду як гала бойтед, ин беҳад бад аст, ин хубӣ намебиёрад. ҳамватанони азизу гиромӣ, ахотир набароред лайк мондан ба даттаги барномаи мо ё рафиқатон ба пешниҳод кунем барномаи мо ки ҳар як фарзанди миллати мо, ҳар як фарзанди форсзабон, ҳар як фарзанде ки орзу дорад, умед дорад, ҳамин барномаҳо як сабабгора шавану камакак қадам ба қадам ба пеш равад, қадам ба қадам ақаллан як фикри амин барномаҳои мо гуфтагӣ ки истифода бараду камакак кораш пеш рад, ман хеле хурсандам. чиба ки аз дар як моҳ таги 500 000 мардуми тоҷикзабон мо гӯш карда истодааст. аз 500 000 шумо 1%-тонам ки ин кора кунед, ага 5000 одам, агар ки 10% одамо ин кора кунад, 50000 одам. агар ки ман фикри ман нагиред, ман дилам пур аст ки дилам беҳад пур аст. пештартар ман сахт азоб мекашидам, рӯҳан азоб мекашидам. нигоҳ кунед, ман ҳозир ман дар Куала-Лумпур ҳастам, ина нигоҳ кунед чӣ хел зебо, ҳама қадар ҷоҳои хуб кардага ҳастанд. сними пожалуйста чуд. вот ҳамин хел ман ҳозир 41 этаж ба шумо представид мекунед, 41 этаж ба ҳамин хел ҷоҳои зебо, ҳамин хел ателлои нағд сохта истодиянд, ҳамин хел шароитҳои хуб қатъи мардум омада аз тамоми дунё мебиёд, дам мегирад, мерад, пулаша инҷоба монда бурафта истодааст, бо мана инҷоба сохта истодиянд, дида истодиду, сохта истодиянд. ҳамин қадар ободиҳои беҳад бисёр карда истодиянд. ба кадом мақсад? ба мақсаде ки ҳамин ватанҳошон ободша пеш равад. манам орзу мекунам, вақте ки ман бисёр давлатоба мегаштам, як орзу мекардам ки чӣ хел кунам ки халқи мо ҳам тезтар обод шавад, ватанои мо тезтар обод шавад. аввал ба ман рӯҳан сахт азоб мекашидам, чиба ки ман мефаҳмидам ки мо як ватани беҳтарин дорем, як ҷои хуб дорем, боду ҳавои беҳтарин дорем, маҳсулотҳои беҳтарин дорем, чӣ гум меваю сабзаводи беҳтарин дорем. ҳамин чизҳо ҳамон ҷо ҳам ташкил карда мешавад ки охир шароита сохтан дар кор. мо бояд ҳамин хел шароити ватани мо созем ки дигарҳо орзу кунанд ки биёд ба ватани мо, баъд ҳамон вақт ба кор пеш мебуравад. ина ба ғайр аз худамо накунем, бегона омада намекунад. ману шумо бояд ин чиза дарк кунем, фаҳмем. вақте ки дигар давлатҳо мегаштам, манам орзу мекардам, дилам зиқ мешуд ҳамин чизҳоба. не ки акун ҳамин мисол ки хеле бисёр дар мардуми худомо суҳбат кардам, дар даруни халқамо будам, камутум якчандта корхонаҳо сохтем, якчандта шогирдҳо тарбия кардам. ман зиёда аз 300 та бизнесмен тайёр кардам дар ҳамин муддати 6 моҳ 7 моҳ ки дар Тоҷикистон будам. зиёда аз 300 кас анча дарс додам, ёд дода истодам, кор карда истодам. дилам пур шуд. дилам аз чӣ пур шуд? дилам пур шуд ки мардуми мо бедор шуда истодааст, мардуми мо уже ҳаракаташ пайдо шуда истодааст. худи ҷамъият вақт ҳамин ба овард. акун дилам пур аст ки як 10 сол пас, 15 сол пас ватани мо ҳам ҳамин ватани хубе мешавад ки бачаҳо омада кора сар кунед, омада ватан ба хизмат кардана сар кунед. 2 рӯз пеш аз ин якта ҳамватаномо қати суҳбат карда будам дар ҳамин Куала-Лумпур. бисёр рафиқи хубам ҳастанд. анча ки суҳбат кардем, гуфтанд ки маълим вақте ки шумо гӯш мекунед, дил гарм мешавад, дил пур мешавад. ҳамин суханам ба бисёрҳо мегӯям ки маълим вақте ки шумо гӯш мекунӣ, сахт хоҳиш пайдо мешавад ки равам ватан ба ягон чӣ кунам. дар ҳақиқат ҳамин хел ҳаст. бародарои азизам, ман карда истодиам ку аз ҳамон ҷамъияте ки ману шумо орзу дорем, ҳамон ҷамъияте ки ману шумо мехоҳем ки пайдо шавад дар Тоҷикистон, аввал худамо ҳамон хел инсон шуда намо дар кор.
ҳар ки бода худаш сар кунад. аввал худа мо ҳамо хел инсон шудамо дар кор. Мо ба як бадбахтии мардуми мо ҳамин аст ки фақат ҳаракат мекунем, дигаро ётем, дигаро ба маслиҳат тем, дигаро насиҳат кунем, не ки худа мо ҳамин чизҳои оддӣ чиза ислоҳ кардан ба зурамо намерасад. қуввати даронии худа мо намерасад. вақте ки гап дар бораи оянда мерад, гап дар бораи беҳбудӣ мерад, мо бахилӣ мо сар мешавад, маҳалчигӣ мо сар мешавад, нафсамо ба зурамо намерасад. бисёр баъзе чизҳо ман мебинам, баъзе ақидаҳое ки момуҷ ба ман мерам пешбарӣ мекунам вай, баъзе мардум хай ҳозир вақт дар кор, вақт дар кор. ки вай мардум фаҳмад ин чизҳо, вақташ мебиёд. барои ҳама қадар аста-аста карданамо дар кор, омада қабати ватанамо ба истода, қабати давлатамо ба истода кор кардан дар кор. бояд ки халқу давлатамо як бошад. сарфи назар шумо дар мусофирият дар куҷое бошед, ақаллан як дарахт шинонед, ақаллан як корхона кушоед, 5 кас 10 кас шуда якта корхона кушодан дар кор. фақат ҳамин чиз ояндаи Тоҷикистона дигар мекунад. мо бояд ки коре карда сармояи дарония бардошта, корхонаҳо сохта, аста-аста шароити иқтисодии ватани худамон дигар кунем. ман аз ҳамаи шумо миннатдорам. умедворам ки як рӯз на як рӯз шумо салом карда табрик мекунам ки муваффақ шудед. орзу дорам ки як рӯз на як рӯз шумо мебинам дар ҳаёт ки шумо ма мегӯяд ки устоз раҳмате калон ки ман ҳамин кора кардан тавонистам. раҳмате калон, хеле миннатдорам. то барномаҳои оянда лайк мондана хотир набароред, комментариҳо ба нависед, чӣ омӯхтед, комментариҳо ба доимо нависед, якдигаро рафиқотон ба роя кунед. кадом инсоне ки ҳамин бизнес ба сару кор дорад, ҳамин дарсҳо роя кардан гиред. хоб чиба ки ҳар як хатоёе ки ҳозир ман инҷо нақл кардам, баъзе бачаҳо ба $5000, баъзе ба $100,000, баъзе бачаҳо ба 10 сол 20 соли умраш мегузарад ва яке муваффақ намешавад. барои ҳамон мумкин ки шумо сабабгоре мешавад ки як инсона аз хатоиҳош дур кунед. миннатдорам аз шумо. худо ҳофиз то барномаи оянда.